таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. Бинобар ин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳояшон таъкид менамоянд ки имрӯз вақти он расидааст ки ба зинаи аввали низоми маориф яъне тарбияи томактабӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шавад, зеро дар муассисаҳои тарбияи томактабӣ хиштҳои нахустини бинои шахсият ва ҷаҳонбинии инсон гузошта мешаванд. дар даврони соҳибихтиёрии кишвар бо мақсади барқарор намудани муассисаҳои томактабӣ ва рушди минбаъдаи онҳо бо ташаббуси пешвои миллат як қатор санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтааст. бори аввал дар мамлакат қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи томактабӣ қабул гардид ки заминаҳои ҳуқуқӣ, ташкилӣ ва иқтисодии рушди соҳаи томактабиро муайян менамояд. дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 183 муассисаҳои томактабӣ ва 1304 марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак фаъолият менамояд ки дар он 138 ададу 232 тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ки ин ҳам бошад 33.2%-ро ташкил медиҳад. пайваста пешвои муаззами миллат дар паёмҳои худ қайд менамоянд ки рушди босуботи ҷомеа аз рушди соҳаи маориф сарчашма мегирад ва ҳамин аст ки сохтмон ва азнавсозии муассисаҳои томактабӣ, бунёди биноҳои наву иловагӣ ва ҳамзамон таъмир гардидани марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак, сохтмони биноҳои нав барои марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид ба таълиму тарбияи томактабӣ зиёд гардида истодааст. бо вуҷуди корҳои то имрӯз дар соҳаи маориф амалӣ гардида, пешвои миллат зимни ироаи паёми навбатӣ бо назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон тадбирҳои мушаххас андешанд, яъне дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳама сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва бо назардошти ҳадафи гузошташуда барои фарогирии 50% кӯдакони синни соли томактабӣ бунёди муассисаҳои таҳсилоти томактабиро таъмин намоянд. дар вилояти Хатлон оид ба иҷрои барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 дар марҳилаи якум солҳои 2022-2024 ҳамагӣ 22 муассисаҳои таҳсилоти томактабии хусусӣ ва 16 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба нақша гирифта шуда буд. дар маҷмӯъ иҷрои барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 дар марҳилаи якум солҳои 2022-2024 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз 38 иншооти ба нақша гирифташуда 14 иншоот сохта ба истифода дода шудааст ки баробар ба 36.8% иҷрои барнома мебошад.